гиромидошти хотири Фидел Кастро бар хилофи хоҳиши. дар номаи вопасини раҳбари пешини Куба омадааст ки набояд ягон иншоот баъд аз сари ӯ ба номи ӯ гузошта шавад. дар ватани Фидел Кастро ин васият ҷиддан риоя мешавад, вале дар Крим онро ноодилона ҳисобиданд. охири ҳафтаи гузашта соҳили деҳаи Оленивкаро ба номи инқилобгари марҳуми Куба гузоштанд. дар ин маросим Дмитрий Полонский, муовини сарвазири ҳукумати Крим ширкат дошт. ӯ бо нимтанае зоҳир шуд ки дар он акси шарики Кастро Эрнесто Че Гевара таҷассум ёфтааст. мо борҳо таъкид кардем ки Фидел Кастро дӯсти бузурги иттиҳоди шӯравӣ ва Русия буд. дуюм ин ки шумо медонед бо хоҳиши Фидел дар Куба қонуне қабул шудааст ки тибқи он баъди маргаш номгузорӣ шудани иншоот манъ аст. вале аз нигоҳи мо ин беадолатист вақте исми як абармард ва фаъоли сиёсӣ ҷовидонӣ карда намешавад. Полонский гуфт ки соҳили Оленивкаро мешавад ба номи Фидел Кастро гузошт. яке аз сокинони инҷо Игорь Загрибальный пешниҳодро мақбул медонад. номи дақиқи ин соҳил рамзи он аст ки Крим ва Куба муборизони роҳи озодианд ва мо пирӯз мешавем. пардабардорӣ аз муҷассама ба поён ёфтани фестивали варзишии Экстрим Крим 2017 мебошад. лавҳаи ёдгории бо ҷойҳои нишаст муҷаҳҳаз шудааст ва хеле зуд ба макони ҷамъомадҳои дӯстона табдил ёфт. аммо ин иқдомро худи Фидел Кастро чӣ гуна мепазируфт? инро акнун танҳо мешавад ҳадс зад.